ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабару гузоришҳо аз телевизиони душанбе манзуратон мегардонем. дар студия бо хабарҳои ин соат Сарвинози Нур. дар оғоз таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. баргузории форуми минтақавии роҳбарони сохторҳои ҳолатҳои фавқулодаи давлатҳои Осиёи марказӣ дар шаҳри Душанбе. барномаи фарҳангӣ ва намоиши ҳунарӣ дар доираи форуми байналмилалии сармоягузории Душанбе Инвест 2025 фаъолон ва пешсафон қадрдонӣ шуданд. оғози синаму ҷашнвораи дуюми байналмилалии Душанбе тоҷи Сомон. баргузории форуми соҳавӣ дар ин замина. дар шаҳри Душанбе форуми минтақавии роҳбарони сохторҳои ҳолатҳои фавқулодаи давлатҳои Осиёи марказӣ оғоз гардид. дар кори он намояндагони сохторҳои дахлдори давлатҳои Осиёи марказӣ ҳамчунин намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе иштирок намуданд. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. форуми минтақавии роҳбарони сохторҳои ҳолатҳои фавқулодаи давлатҳои Осиёи марказӣ бо ташаббуси Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии сохторҳои байналмилалӣ баргузор шуда ба тавсияи ҳамкориҳо дар самти таҳкими амнияти ҷамъиятӣ, коҳиши хатари офатҳои табиӣ ва вокуниши саривақтӣ ба ҳолатҳои фавқулода бахшида шуд. дар форум роҳбарону намояндагони сохторҳои дахлдори кишварҳои Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Туркманистон, Тоҷикистон, инчунин созмонҳои байналмилалӣ ва дигар шарикон ширкат намуданд. гуфта шуд ки ҳадафи асосии форум тақвияти механизмҳои ҳамоҳангсозӣ ва мубодилаи таҷриба дар самти идоракунии ҳолатҳои фавқулода, бартарафсозии оқибатҳои офатҳои табиӣ, тайёрӣ ба ҳолатҳои фавқулодаи фаромилӣ ва ҳамкории минтақавӣ дар доираи хатарҳои нави глобалӣ мебошад. дар ҷараёни чорабинӣ масъалаҳои роҳандозии системаҳои огоҳии барвақтӣ ва иттилоотии ягона, мустаҳкамсозии ҳамкориҳо дар ҳолатҳои фавқулодаи фаромилӣ, омодасозии кадрҳо ва баргузории машқҳои муштарак, рушди иқтидори моддӣ ва техникии хадамоти наҷот ва ҳолатҳои дастгирии аҳолии осебпазир ва коҳиши хатарҳои табииву иҷтимоӣ ва дигар паҳлӯҳо муҳокима гардиданд. иштирокчиён таъкид карданд ки дар шароити тағйирёбии иқлим, таҳдидҳои табиӣ ва техногенӣ ба амнияти минтақа рӯ ба афзоиш дорад. аз ин рӯ тақвияти ҳамкориҳои минтақавӣ ва мубодилаи таҷрибаи амалӣ омили асосии ҳифзи субот ва ҳимояи аҳолӣ арзёбӣ мегардад. форуми минтақавии роҳбарони сохторҳои ҳолатҳои фавқулода ҳамчун платформаи муҳими сиёсиву амалӣ дар рушди пешгирии офатҳо, таҳкими омодагӣ ва вокуниш ба ҳолатҳои фавқулода, инчунин ҳимояи манфиатҳои умумии кишварҳои минтақа метавонад хизмат намояд. дар меҳмонхонаи Румии шаҳри Душанбе бо ибтикори Вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд форуми шашуми занони ҳавзаи дарёи Кофарниҳон доир гардид ки дар кори он занону бонувони фаъоли пойтахт ва дигар масъулин иштирок намуданд. гузориш дар ин бора. дар шаҳри Душанбе бо ташаббуси Вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндагии агентии олмон оид ба ҳамкорӣ дар Тоҷикистон форуми шашуми занони ҳавзаи дарёи Кофарниҳон баргузор гардид ки ҳадафи асосии он таҳкими нақши занон дар идоракунии захираҳои об, ҳифзи муҳити зист ва пешбурди рушди устувор дар минтақа мебошад. дар кори форум намояндагони Вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, меҳмонон аз кишварҳои ҳамсоя ва занону бонувони фаъоли пойтахт иштирок намуданд. дар кори форум масъалаҳои марбут ба таъсири тағйирёбии иқлим ба захираҳои обӣ, идоракунии устувори об, ҷалби занон ба барқарорсозӣ дар соҳаи экология ва иқтисоди сабз, инчунин таҷрибаи муваффақи корҳои анҷомдодаи занон дар сатҳи маҳаллӣ баррасӣ шуданд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташаббусҳои ҷаҳонӣ дар соҳаи обро фаъолона пеш мебарад ва барои ҳалли мушкилоти вобаста ба об, иқлим ва пиряхҳо саҳми арзанда дорад. қайд кардан ҷоиз аст ки Кумитаи кор бо занон ва оила дар ҳамбастагӣ бо ассотсиатсияи заноне ки пиряхҳоро меомӯзанд барои ҷалби бештари занон духтарон ба илм, тадқиқот ва идораи захираҳои обӣ пайваста фаъолият мебаранд. мо мутмаинем ки иштироки фаъолонаи занон дар ин раванд метавонад ба ҳалли устувори мушкилотҳои иқлим мусоидат намояд. зимни суханронӣ таъкид гардид ки занон дар раванди таъмини амнияти обӣ ва рушди усувори деҳот нақши калидӣ доранд. онҳо на танҳо истифодаи самараноки обро дар хонавода ва ҷомеа таъмин мекунанд, балки дар амалисозии ташаббусҳои ҳифзи муҳити зист ва рушди иқтисоди сабз
سهم می‌گذارند. در دوره فورум همچنین نتیجه‌های فعالیت قبلی زنان در حوزه کوفرنی‌هان معرفی گردیدند. اشتراکچیان تجربه خود را اوید به بلندبرداشتن آگاهی جامعه درباره استفاده درست ذخیره‌های آبی و رشد اقدام‌های محلی مبادله نمودند. فورум زنان حوزه دریای کوفرنی‌هان یکی از جزءهای مهم مکانیزم اداره‌کنی همگرایانه ذخیره‌های آبی در کشور به حساب رفته با تحکیم همکاری دولت، جامعه شهروندی و شریکان بین‌المللی مساعدت می‌کند. در دایره فورум بین‌المللی سرمایه‌گذاری دوشنبه اینوست 2025 در باغ فرهنگی فراغتی کوروش کبیر چورابینی فرهنگی با هدف معرفی فرهنگ و هنر تاجیکان به مهمانان داخلی و خارجی برگزار گردید. گزارش همکاران ما. давоми 3 рӯз аст ки дар пойтахти мамлакат форуми байналмилалии сармоягузории душанбе инвест 2025 ҷараён дорад. дар доираи ин чорабинӣ дар намоишгоҳ ҳунармандон маҳсули заҳмати худро ба маъраз гузошта ба тамошобинон раванди таҳияи маҳсулоти дастӣ аз ҷумла гулдӯзӣ, куловгарӣ, кортсозӣ, чӯбтарошӣ, заргарӣ ва чакандӯзиро нишон доданд. ҳар як гӯша рангу рӯҳи махсуси миллӣ дошт ва диққати меҳмононро ба худ ҷалб мекард. дар қатори ҳунарҳои мардумӣ маҳорати ошпазони тоҷик низ ба намоиш гузошта шуд. гӯшаҳои алоҳида бо пешниҳоди таомҳои миллӣ аз қабили оши палав, қурутоб, мастоба, ширбиринҷ, ҳалво ва нӯшокиҳои анъанавӣ ташкил гардида буд. меҳмонони хориҷӣ бо завқи зиёд ва таваҷҷӯҳи хоса ба ҳунарҳои табоҳуни мо баҳо доданд ва хӯрокҳои миллии моро хуш пазируфтанд. имрӯз мо ифтихор аз он дорем ки баҳри рушд додани соҳаи сайёҳӣ, муаррифӣ намудани фарҳанги миллии тоҷикистони азиз, имрӯз бонувони чирадасту ҳунарманди тоҷикистони азизамон дар ин чорабиниҳо иштирок намуда ва ҳунарҳои омоданамудаи хешро ба маърази тамошо мегузоранд ки меҳмонони аз хориҷи кишвар омада аз ин намоишҳо дида намуда бо як таъссуроти хуб ба ватани худ бармегарданд. дар фазои кушод ва тантанавии соҳибкорони фаъоли ватанӣ ки дар рушди иқтисоди миллӣ бахусус дар бахшҳои сармоягузорӣ, истеҳсолот ва хизматрасонӣ саҳми назаррас доранд, бо ҷоиза ва ифтихорномаҳо сарфароз гардиданд. дар интиҳо консерти идона бо иштироки сарояндагони маъруфи тоҷик ва гурӯҳҳои фолклорӣ баргузор гардид. суруду рақсҳои миллӣ, саҳнаҳои театрии кӯтоҳ ва баромадҳои ҷолиб фазои идонаро рангу ранг намуда, меҳмононро ба як сайри фарҳангии фаромӯшнашаванда бурданд. чунин чорабиниҳои фарҳангӣ ба гуфтаи иштирокчиёни он аз кишварҳои хориҷӣ на танҳо муаррифии фарҳанги ғании тоҷикон, балки рамзи дӯстӣ, меҳмоннавозӣ ва амният дар кишвар маҳсуб мешаванд. меҳмонон тоҷикистонро ҳамчун як кишвари бо фарҳанг, дорои имкониятҳои сайёҳӣ ва муҳити созгори сармоягузорӣ арзёбӣ намуданд. намояндагони ҷумҳурии тоҷикистон пайваста дар чорабиниҳои байналмилаливу минтақавӣ ширкат менамоянд. 16 октябр дар шаҳри Пекин, пойтахти ҷумҳурии мардумии Чин, мизи гирди кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай таҳти унвони Global Governance Roundtable for CSO Countries 2025 баргузор шуд ки дар он ҳайати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам иштирок кард. 16 октябр дар пойтахти ҷумҳурии мардумии Чин мизи гирди кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай таҳти унвони Global Governance Roundtable for CSO Countries 2025 баргузор гардид. чорабинӣ бо ҳузури намояндагони кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ва созмонҳои байналмилалӣ баргузор шуда ба масъалаҳои муҳим дар соҳаҳои идоракунии ҷаҳонӣ, ҳамкории иқтисодӣ, амният ва рушди устувор бахшида шудааст. бино ба иттилои масъулин, дар ҷараёни чорабинӣ ҷонибҳо мавзӯъҳои гуногун аз ҷумла мустаҳкам намудани ҳамкории минтақавӣ, таҳкими низоми идоракунии ҷаҳонӣ бо ҷалби кишварҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай, ҳалли мушкилоти глобалӣ аз қабили тағйирёбии иқлим ва амният, рушди иқтисод ва технологияро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода, миёни ҳам муколама ва табодули афкор карданд. дар раванди ин чорабинӣ аз ҷумҳурии Тоҷикистон, Ҷурахон Зоир, мудири кафедраи ҳуқуқи ҷамъиятии Институти фалсафа, сиёсатшиносӣ ва ҳуқуқи ба номи Баҳовиддинови Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, Маъруфшон Оқилзода, директори муассисаи давлатии телевизиони Душанбе ба таври ҳузурӣ ширкат намуданд. ҳамзамон Ҷамшед Тошев, муовини директори маркази дӯстӣ ва ҳамкорӣ бо кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай ба таври онлайн ширкат варзид. мавриди зикр аст ки ширкат дар чунин чорабиниҳо барои рушду тавсеяи ҳамкории дуҷониба ва бисёрҷониба ва таҳкими дӯстӣ миёни намояндагони кишварҳои созмони ҳамкории Шанхай мусоидати фаъол менамояд. инчунин ҷиҳати омӯзиши таҷрибаи пешқадам дар бахшҳои гуногуни илмиву иттилоотӣ замина мегузорад.
در осорхонаи миллии тоҷикистон ба муносибати рӯзи кинои тоҷик ва дар доираи синамо-ҷашнвораи дуюми байналмилалии душанбе тоҷи сомон дар мавзӯи Бахтиёр Худойназаров синамои шарқ аз нигоҳи нав форуми байналмилалӣ баргузор гардид. Форуми мазкур ба 60-умин солгарди коргардони маъруфи тоҷик Бахтиёр Худойназаров бахшида шудааст. тафсилоти бештар дар таҳияи ҳамкоронамо. бахтиёр худойназаров синамои шарқ ва нигоҳи нав зери чунин унвон дар осорхонаи миллии тоҷикистон ба муносибати рӯзи кинои тоҷик ва дар доираи синамоҷашнвораи дуюми байналмилалии душанбе тоҷи сомон форуми байналмилалӣ баргузор гардид. дар кори форум чеҳраҳои маъруфи санъату синамои тоҷикистон ва кишварҳои хориҷ, оҳангсозон, коргардонҳо ва наворбардорони синамои дохили хориҷи кишвар иштирок ва суханронӣ намуданд. форуми мазкурро директори муассисаи давлатии тоҷикфилм ҳусни оғоз бахшида доир ба зиндагӣ ва мероси эҷодии коргардони маъруфи тоҷик Бахтиёр Худойназаров маъруза кард. ҳамзамон дар ин радиф китоби нав зери унвони навори хотира зиндагиномаи Бахтиёр ки аз ҷониби муассисаи давлатии тоҷикфилм бо забонҳои тоҷикӣ ва русӣ оид ба ҳаёт ва фаъолияти эҷодии коргардон таҳия шудааст рӯнамоӣ гардид. ҳамзамон гуфта шуд ки дар дуюмин синамо-ҷашнвораи тоҷи сомон ки аз 15 то 20 октябр дар тоҷикистон баргузор мешавад беш аз 40 филм аз 15 кишвар намоиш дода мешавад. ҳамзамон гуфта шуд ки дар дуюмин синамо-ҷашнвораи тоҷи сомон ки аз 15 то 20 октябр дар тоҷикистон баргузор мешавад аз 15 кишвар намоиш дода мешавад. гуфта шуд ки синамо-ҷашнвораи байналмилалии душанбе тоҷи сомон дар 2 сол як маротиба ҳамчун рӯйдоди байналмилалии фарҳангӣ барои сокинон ва меҳмонони шаҳри Душанбе баргузор мешавад ва ин маротибаи дуюм аст ки дар шаҳри Душанбе ва шаҳру навои мамлакат роҳандозӣ гардида истодааст. اولین فیلم هایی که ما در تلویزیون یا در سینمای ایران از کشورهای بلوک شرق دیدیم فیلم های تاجیکی بود. به خاطر دلیلش هم کاملا روشنه، به خاطر اشتراکات تاریخی و فرهنگی و مذهبی و زبانی که ما داریم. به هر حال پذیرش فیلم های تاجیکی در مردم ایران خیلی بیشتر بود و به خصوص اینکه اولین فیلم هایی که به ایران از سینمای تاجیک آمدن و به نمایش در اومدن فیلم های فیلمساز بزرگتون بوریس کیمیاگروف بر اساس داستان‌های شاهنامه بود و با به هر حال عشق و علاقه و اشتیاقی که مردم ایران و مردم تاجیک به شاهنامه دارن طبیعیه که این فیلم ها در ایران خیلی خوب دیده شد، خیلی استقبال شد، همشون دوبله شد کاملا به زبان فارسی و از اونجا میتونم بگم که سرآغاز آشنایی واقعا عمیق و کامل ما با سینمای تاجیکستان بود. مورد به ذکر است که برای اشتراک در جشنواره بیش از 300 درخواست از کشورهای خارج و داخل کشور وارد گردیده 160 فیلم از 16 کشور انتخاب شدند. برنامه سینما جشنواره آزمون فیلم‌های هنری پررا و آزمون فیلم‌های هنری کوتاه، برنامه غیر آزمونی فیلم‌ها و نمایش فیلم‌های کلاسیکی را نیز در این 5 روز فرا می‌گیرد. هدف سینما جشنواره پیش از همه دستگیری جوانان ایجادکار، توجه به ارزش‌های ملی، تبادل تجربه، آموزش، منظور هواداران کینو نمودن فیلم‌های وطنی و خارجی، تهیه لایحه‌های مشترک، معرفی مکان‌های سیاحی و ترغیب دستاوردهای زمان صاحب استقلالی، مخصوصاً رشد و شکوفایی با سرعت گوهرهای فرهنگ و تمدن تاجیکان شهر گلها دوشنبه ارزیابی می‌گردد. در حدود شهر دوشنبه با مقصد تامین سالمی جامعه در برابر فعالیت همه‌روزه ساختارهای مربوطه اینچنین تدبیرهای دیگری علاوگی تشکیل و راه‌اندازی می‌گردد. در این زمینه معرکه نوبتی کاروان سلامتی در فیلیال مرکز سلامتی شهری رقم 11 پایتخت در محله قوشتپه 2 ناحیه فردوسی گذرانیده شده. در جریان آن ساکنان به خدمت رایگان طبی فرا گرفته شدند. ادامه موضوع در گزارش همکاران ما. ضمن برگزاری کاروان سلامتی نوبتی متخصصان مرکز سلامتی شهری رقم 11 شهر دوشنبه ساکنان محله‌های با تازگی از ناحیه رودکی وارد شده فلکان، الچبوف، دهقان‌آباد، یکتوت، قوشتپه، چیلمهراب و لاهوتی را از تشخیص اولتراساندو، رنتген، بیماری‌های گرده، چشم، عصب، دل و رگ‌های خونگرد، شش، راه‌های نفس، فشار بلندی، قند و دیگر بیماری‌ها گذرانیده مصلحت و توصیه‌های مفید دادند. مورد به ذکر است که در مرکز سلامتی شهری رقم 11 پایتخت طبیبان گوناگون ساحه از آن جمله نامزدان علم،
табибони оилавӣ ва табибони соҳавӣ, ҳамшираҳои шафқат ҳамарӯза ба зиёда аз 49 000 нафар сокинон хизмати касбӣ мерасонанд. ҳадафи иқдоми корвони саломатӣ дастрас намудани хизматрасонии тиббии баландсифат ба сокинони шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт мебошад. Он барои ёрӣ расондан ба аҳолӣ бобати ошкор кардани бемориҳои эҳтимолӣ ва таъин намудани табобати саривақтӣ равона шудааст. зимни ин чорабинии солимгардонӣ гурӯҳи корӣ дар якҷоягӣ бо табибони маркази саломатӣ зикр гардида сокинони маҳаллаҳоро ба таври ройгон ташхису муоина намуданд, яъне машварати саривақтӣ ба эҳтиёҷмандон дода мешавад ва ҳамчунин ба бемороне ки имконияти ба маркази саломатӣ омаданро надоранд дар ҷои зисташон машварату хизмати тиббӣ расонида мешавад. ҳамзамон ба модарони ҷавон пайваста моҳияти шири модар ва фоидаи ширмаконӣ ба кӯдакон мавриди шарҳ қарор дода мешавад. ёдовар бояд шуд ки маъракаи солимгардонии корвони саломатӣ дар ҳамдастии раёсати тандурустӣ ва маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими шаҳри Душанбе мунтазам гузаронида мешавад. дар корвони саломатӣ ҳамаи мутахассисони соҳаҳои маҳдуд, сабти барқии дил, ултрасадо, озмоишгоҳ дар хизмати аҳолӣ ба таври ройгон қарор доранд. ҳадаф аз гузаронидани корвони саломатӣ ин баланд бардоштани маърифати тиббии аҳолӣ, пеш аз ҳама пешгирии бемориҳои сироятӣ ва ғайри сироятӣ, сари вақт дарёфт намудани занҳои ҳомила ва ба қайд гирифтани онҳо, пешгирӣ намудани оризаҳои беморӣ мебошад. корвони саломатӣ бо мақсади пешгирии беморшавии аҳолӣ ва баланд бардоштани фарҳанги тиббии ҷомеа дар доираи татбиқи ҳадафҳои бунёдии дурнамои пешгирӣ ва назорати бемориҳои ғайри сироятӣ ва осеббардорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2030 гузаронида шуд. чунин ташаббусҳо минбаъд низ идома ёфта, кормандони соҳаи тандурустӣ ба аҳолии шаҳраку маҳаллаҳо ки ба чунин хизматрасониҳо ниёз доранд кӯмаки тиббӣ мерасонанд. сокинон аз ташкили корвони саломатӣ бисёр хушнуд шуда миннатдории хешро ба роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва раёсати тандурустии пойтахт изҳор намуданд. устодону донишҷӯёни донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо як шукӯҳу шаҳомати хоса аз Иди Меҳргон истиқбол гирифтанд. дар ин тадбир масъулини ин муассисаи олии таълимӣ намоиши маҳсулоти кишоварзию агросанъатиро ташкил намуданд. гузориш пайгири ҳамин чорабинӣ аст. дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон Иди Бостонии Меҳргон яке аз кӯҳантарин ҷашнҳои миллии мардуми орёнажод бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардид. Меҳргон дар партави сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 5 августи соли 2009 ҳамасола дар саросари кишвар якшанбеи 3 октябр ҷашн гирифта мешавад ва он ифодаи аршгузорӣ ба арзишҳои таърихиву фарҳангии миллат мебошад. чорабинии идона дар ин муассисаи олии таълимӣ бо боздиди намояндагони сохторҳои гуногуни донишгоҳ аз гӯшаҳои идонаи факултетҳо оғоз ёфт ки дар онҳо анвои гуногуни маҳсулоти кишоварзии ватанӣ, намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ ва дастархони миллӣ ба намоиш гузошта шуда буд. зимнан дар толори калони донишгоҳ маҷлиси тантанавӣ ва чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид. ректори донишгоҳ зимни суханронӣ таъкид намуд ки меҳргон ҷашни тирамоҳии сол ба шумор рафта, гузаштагони мо онро ҳамчун рамзи шукргузорӣ аз неъматҳои табиат ва заҳмати кишоварзон баргузор менамуданд ва ба ин васила ба пайванди инсон ва табиат арҷ мегузоштанд. ҳамин тариқ ҷашни меҳргон на танҳо як анъанаи кӯҳани фарҳангист, балки ҷашни сарҷамъӣ, заҳмат, қадршиносӣ ва худшиносии миллӣ мебошад. дар идомаи чорабинӣ устодони донишгоҳ дар бораи пайдоиш, ҷойгоҳ ва аҳамияти ҷашни меҳргон дар таърихи тамаддуни тоҷикон маъруза намуданд. таъкид гардид ки гузаштагони мо ин рӯзро ҳамчун иди табиат, фаровонӣ ва шукргузорӣ аз неъматҳои офариниш таҷлил менамуданд. ин иди шукргузорӣ на танҳо намоиши неъматҳои бо арақи ҷабини деҳқон роёндашударо фаро мегирад, балки як майдони омӯзиш ва табодули таҷриба барои кишоварзон низ аст. таъкид гардид ки дар доираи баргузории он деҳқонон ва мутахассисони соҳа метавонанд аз навъҳои гуногуни зироат, хусусиятҳои иқлимӣ ва роҳҳои баланд бардоштани ҳосилнокӣ маълумот пайдо намоянд. дар баробари ин меҳргон ҳамчун як ҷашни маънавӣ дар тарбияи насли ҷавон нақши муҳим мебозад. он ба ҷавонон ғизои маънавӣ мебахшад, онҳоро ба меҳнатдӯстӣ, эҳтиром ба замин ва аршгузорӣ ба заҳмати мардум ҳидоят менамояд, таъкид шуд дар идомаи ҳамоиш.
аҷгузорӣ ба чунин ҷашнҳо маънои пос доштани фарҳанги ниёгон, эҳёи ифтихори миллӣ ва пайванди наслҳоро дорад. бозиҳои марҳилаи интихобӣ барои роҳ пайдо намудан ба ҷоми Осиё 2026 дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе идома дорад. Бо унвони то 17-солаи тоҷик дидори дуюми худро дар даври мазкур бо ҳамтоёнашон аз Филиппин бохтанд. Дар бозии дигар бошад, Малайзия тими Сурияро шикаст дод. мавзӯъро ҳамкоронамон идома медиҳанд. шогирдони Фарҳод Холбеков баъди бохти худ аз тими Малайзия дар оқибатҳои марҳилаи интихобӣ барои роҳхат пайдо намудан ба ҷоми Осиё 2026 ки дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе ҷараён дорад, ба мунтахаби то 17-солаи Филиппин нерӯсанҷӣ карданд. Футболбозони то 17-солаи тоҷик ба рақибон имкони голзаниро дар дақиқаи 11 доданд. Дар идома ҳарду ҷониб чандин маротиба талоши голзаниро ҷониби дарвозаи якдигар карда бошанд ҳам ҳамлаҳояшон бенатиҷа буд. Вақти асосӣ 1-0 ба фоидаи меҳмонон тамом шуду, дақиқаҳои иловагӣ ба зарари мо мизбонона анҷомид. филиппиниҳо охирин имконияти худро дар дақиқаи охири вақти изофӣ истифода намуданду ба дарвозаи Фараҳноз Холдорова ки хеле бетафовут ба ҳуҷуми онҳо нигоҳ мекард, голзанӣ карданд. Акнун бонуони тоҷик имкони бозӣ карданро дар ҷоми Осиё аз даст доданд. Бояд гуфт ки дар дидори қаблияшон низ 0-2 бо бохт рӯбарӯ шуда буданд. Хорошая игра была, девчонки настроились, но все равно чуть-чуть мастерства не хватало. Видно было, что сборная Филиппин хорошая была подготовлена. Но, к сожалению, в будущем будем работать и исключать вот эти моменты. Мы просто игровую подсказку, по футбольную подсказку, чтобы они правильно перемещались и правильно играли в игре. А то они забывают, куда бегать. Говорил, что чуть мастерства не хватает. Будем в дальнейшем работать над этим. Будем анализировать игру. дар бозии дигари марҳилаи интихобӣ барои роҳ пайдо намудан ба ҷоми Осиё 2026 мунтахаби бонувони то 17-солаи Сурия ва Малайзия бо ҳам то озмоӣ намуданд. суриягиҳо ки дар дидори аввалинашон бо ҳисоби бузург аз Филиппин шикаст хӯрда буданд, ин навбат талоши зиёд ба харҷ медоданд то бохташонро ҷуброн намоянд. Аммо дар дақиқаи 9 Зулайхо Зуҳрӣ аз ҳайати Малайзия аз масофаи дур голи зебоиро ба дарвозаи суриягиҳо зада ҳисобро кушод. дар идома новобаста аз вақти иловагӣ натиҷа дигар тағйир накард ва Сурия бо ҳисоби минималӣ бозиро бохт. Акнун бонувони Малайзия бо Филиппин барои аз гурӯҳ баромадан бозиҳоро идома медиҳанду суриягиҳо бошанд аллакай имкони роҳхат ба даст оварданро аз даст доданд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилоъоти вақт ба анҷом мерасад. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома дорад. бо мо бимонед.